салом дӯстони азиз, иншолло хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед, лайкотона бимонед ва фикрҳои хуби худтона дар комментария бинависонед. Ҳаматонда раҳмат барои дастгириҳотон, барои суханои хубтон. Умед дорам ки навори имрӯзарам дастгирӣ мекунед ва дар шумо маъқул мешавад. Тамошои хуб ҳаматонда. Духтарои хушрӯи ман, ҷа ба хонаи чевар мерам. Хонаи чевар не, пеш чевар мерам. این پاپلیناکو را یکشه خولم کرد، یکشه قیسینگون. این دخترها اولی بو دوزمشونه بادا شما نشان میتم از این دلم. بعد بسیاریتون میپرسین که کرتاتون دختگی میخرین یا که میدوزونین. دخترها هم دختگی میخرن هم میدوزونن. یک تا چهار دارم، ای همو بگیم طلبگیام، بگیم ای کودکیام همو میدوزونن. اگر در کار باشه نمیروش میمونم. نرخش ساز یک ارزانی بد نیست. قیمتک ساز میدوزن که خشو میدوزه، چی استیلی بگویی هم خیلی میدوزه میتیده. دخترها با تیار شدم دشما نشان میدم. پیش این نوارا سر کردن میخوام که انا خواهر ما دشما توصیه بتیم که در کمپانی اتمی کار میکنه، میخواه شما را به کار دعوت کنه. دخترها ما خواهر جانه چند مدت که رکلام میکنم، کماندش بهترینه، دختری خاکساری، دختری خوبه، کارش مده عادی کده میفهمونه. بسیاریاتون میپرسین که کار چخیلیه دخترها چخیل میکنی. کار به نهایت آسانه. کریزکی کمپانی در یک سال 2 مرتبه خرید میکنن تمام، یعنی که در 6 ماه یک بار در 2000 روبل روسی خرید میکنن تمام. балотон намесӯза, айзвания намеғалтен. духтаро шуморо ҳеҷ ка маҷбур намекунад ки ягон чи бихарен. фақат дар 2000 рубли русӣ дар 6 моҳ як маротиба мехарен тамом. азизони дилам, беҳтарин крему маҳсулото дорад барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои одамое ки ҳомиладор нестанд, даже барои ҳамаи дору дорад. духтаро аввалаш худованде, баъдан дорувои шифофармои атомӣ. духтарои хушрӯи ма, ай бекор штанда бидроен, қатъиян ами хоҳари беҳтарини ма кор кунен ва маблағ ба даст биёрен. шумо просто так дар хона бишинен, ҳеҷ кас шумо дар сум наметавонем, телефонбозӣ мекунен. шумо 1 соат 2 соат тактона дар ҳамаи ширкатҳо сарф кунен ба ҳамаи телефон, ба телефон дар баробари кори хонатона кардан. 1 соат 2 соат ба телефон кор мекунен, дар як моҳ 80-100 ҳазори урусӣ ойлик мегирен. духтаро ин ягон ҷои дурӯғиш нестай. агар ки фанду фребу дурӯғ боша, ин духтаро ҳар рӯз реклама намехаранд. дар 2000, 5000, 10000 дар реклама намехаранд. духтаро сари ҳеҷ кас задагӣ нестай ки просто так реклама бихаранд. барои ҳам қадар фурсата аз даст натен. касе ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестай, рақамҳои болои экран бинависонед. хоҳараки беҳтарини ма шуморо регистратсия мекунад, тарзи кора мефаҳмона. агар кор кардан нахоҳед духтаро, ягон чи заказ карданӣ бошен, заказ кунед. марҳамат, шумода ба ҳамаи ҷора роӣ мекунад. дар кадом давлати бошен шумода роӣ мекунанд. иншоалло раҳмон ки шифо меёбед. не ки ма боварӣ дорум кор дар шумо маъқул мешава ва медроен кор мекунед. касе ки канали ма мерава салом расонем, беҳад хурсанд мешавам азизони дилам. духтарои хушрӯи ма дар ҷа соус тайёр кардастам. шумо да камтар навор кардам, тамошо кунед. соус да гӯшт, картошка, пиёз, сабзӣ, болгарӣ, хамхали чизо медӯзем. духтаро ман нахта нағз намебинам дар соус. не ки хонагиён нағз мебинанд, ҳамаи чиро ба нағз мебинанд. барои ҳам қад ма ҳама вақт дар овқатом нахд медозам. духтаро шумо бихоҳем бидозед, нахоҳед не. азизони дилам, ҳама чизомона мезирбонем. гӯшта, пиёза, помидора, болгарира, сабзира, картошкара нахта медозем. намак медозем, баъдан об медозем. ҳами яксар ки ҷӯшид, пас такакш мекунем, хушрӯак бипаза. баъд бисёритон мепурсен ки ҳами пиёза калон калони гирд реза мекунӣ, чӣ ба ягон сир дора? Не духтаро, ягон сир надора.
просто ҳамхе калон калон реза мекунам ки дар даруни чӣ ов мешава пиёз. анам хеле духтарои хушрӯи ман иҷода мехоҳам ки ҳамин комментария динагина да як комментария да ҷавоб будам. ман ҳамин одамода ҳайрон мешавам просто да чӣ қадар дили бад доранд. ҳама вақт мехоҳанд ки ҳамин занҳои тоҷик дар пастӣ бошану дар ҳамхелии чизо бошанд. нависондае ки ту ҳамара барои лайк зора мекунӣ. оли ман смсша мемонам аммо комментарияша мемонам. духтаро ман ягон каса зора намекунам ки лайк монам. ман хали личнанам хали одамора наму хейтерора ман ай ранги хичонам безорум ай тамошокунишонам безорум. ман подписчикои худман мегӯям ки лайк бимонед. ӯ лайк мондани шумо мисол ман пул кор намекунам. просто лайк монед дигаро да поделиться мешава, просмотр бисёр мегира, бо мада мотивация мешава барои видео кардан, хурсанд мешавам. ман ягон каса зора накардам ки ай ман да шумо бумбурам, шумо мада илтимос лайк монед. хай подписчикои худам мегӯям ки хай лайкотона бимонед. барои мефурашам ки ман ҳар рӯз видео кунам, мегӯям лайкотона бимонед, просмотри бисёр бигирам. ман ҳар рӯз шумода видео мекунам. охир мада дар кор несте ҳамун просмотри инаму одамое ки гандаҳана гапҳои бад менависонанд. на худшон дар коранд, на лайкошон, на просмотрошон дар кор неста. чӯ қадар дили бад дора баъзе одам. ман ҳайрон мешавам. ту мега ту барои як лайк ҳамара зора мекунӣ. баъд мега ки атомиву фаберлик ҳаромай, ту меҳнати ҳалол намекунӣ. гӯш кун да апа, мумкин ту амғоли очаи маӣ. очаи ма дар калони ё майдаи намедонам апами мумкин. фаберлик атомӣ чӣ ба ҳаромай? фаберлик атомӣ ягон кас да процент мета, ҳаққи ягон каса мехӯра. чӣ ба ҳаромай? ранги магазинай мехарӣ, бонус ҷамъ мекунӣ, ойлик мегирӣ, ҳам хонат при духиву шампун мешава, ҳам ойлик мегирӣ. чӣ ҳаромай? ман ҳайрон мешавам ба худо. асабам вайрон мешава ба худое ки хай ман тура маҷбур накардам ку биё кор кадомида маъқулай ҳамон медуроя кор мекунанд. туда фарқаш чӣ охир? ман ҳар як наворум да мегӯям ки ҳамин видеои ман кадомида маъқул неста. илтимос тамошо накуна. хай ҳамин видеои ман бемаънияй, маънӣ надорад, намефората. як бор dur омадӣ маъқул нашуд, тамошо накун, нанависонам габи безебта. хай ман медонам ҳо дили ту бадай, ту одами дилғаждӣ, бояд ки заҳри хута бучконӣ як касда. ина ки ба худо қасам убола ами гуфтиам гапо ки баъзан худтона муло мегирен. ай ҳамада ҳами дил ранҷондан кори безебай духтаро. ҳеҷ вақт надуроен ин подписчикои ма ами ма шумода як маслиҳати хуби хоҳару апаона ки надуроен дар таи комментария ягон кас ягон гафи безеб нанависонед. чӣ дар кора? дили ҳамун одам меранҷа. инаму занаки калон мада ҳамхелӣ навис. мумкин занаки калонай мега ту гудак будаи ҳамара духтаракои ман мегӯй ба чӣ мада маъқулай ҳамин гап ман мегӯм. мара подписчиком ба ҳамин гапам шинохтагиянд. бароям қадар ина бо мегӯм ки духтарои хушрӯи ман. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. агар асаботонам вайрон карда бошам бахшиш азизони дилам, шумо беҳтаринои маен. ман намехоҳам ки сарои шуморо вайрон кунам, шуморо бенастроенӣ кунам. не ки хай ака ами гапша мегӯм да, гапша мегӯм ки ами баъзан одам аҷоибай. хай одами гандара худо ҳидоят куна. агар лоиқи ҳидоят боша ҳидоятшон куна. ҷада боша духтаро, соусаки ман тайёр шид. хай шумода навор кардам. бо лаззатак шира дораки хушрӯ. шуморам ҳатман тайёр кунед, ҳамроҳи фарзандотон нӯши ҷон кунед. ҷада боша духтарои хушрӯи ман. ман мурғ тайёр кардастам. ӯ рӯз тайёр карда будам, хисрам да маъқул шидай бо тайёрка гуфт. ҳамхе мурғ, пиёз, болгарӣ, помидора. мурға сирхак мекунем, баъдан пиёза медозем, баъд болгария медозем, баъд помидора медозем. духтаро сирх мезирбонем, худаш ов мебурора. ов намедозем, беҳад болаззатаки хушрӯ мешава азизони дилам. касе тайёр карда метавона, мошаллоҳ. касе ки наметавона ёд бигира, касе ки метавона мотиватсияш мешава. ман медонам ки подписчикои ман чӣ видеои партом маъқулшонай ва видеоҳома дастгирӣ мекунанд. ман ҳама ин видеоро барои шумо мекунам. марам ба худо қатитон омӯхта шудагиём.
ягон рӯз видео намекунам, чанд рӯз видео накунам, зиқ мешавам, сразу мефурам ки бо видео бикунам, видео партом, шумо бинависонед, шумо қатъи ма гап занед, ман ҷавобтон будам. ана мехе духтарои хушрӯи ма иҷада ҳамаша ҳамехе зир бондум. охир да помидорша медозем, мезирбонем, баъд паста как мекунем, медӯша, мепазад духтаро. ана иҷада боша тайёр шидак. Дидаед чӣ хеле хушрӯ мебояд духтаро. ман худам мурға нағз намебинам, гӯшти гова нағз мебинам, гӯшти мурға нағз намебинам. лекин хеле хай мехӯрам, ягон дона тайёр кардам, хӯрдам, бо шумода навор кардам. подписчикоем ки оли шавҳар кардагӣ нестанд, духтаракан, гуфтанием ки духтаракои хушрӯи ма аввал ҳамаи корака ёд бигирем, баъдан шавҳар кунем, ки то ки ҳеҷ гап нашнавем. тамошобинои иҷада боша хисрум гули хонагӣ овардай, мега ки ира бушнон, иам хе калонай. ман намедонам ира чӣ хеле бушнонам. ман дар ҳаётам гул хонагӣ накардам, нағзам намебинам ами гули хонагира. ира ман чӣ хеле бушнонам, чӣ кор кунам намедонам. шумо дар комментария бинависонед, кадом медонад чӣ хеле ира мешнонанд, чӣ кор мекунанд, бинависонед, то ки ман бушнонамаш. гули бечора пучала шидай, динай овардаиш хеле паҷмурда шидай, чӣ хеле шидай бехоку беҳичӣ. ира да ягон чӣ ба фикрам хок мегирӣ, мешнонӣ, лекин ман наметавонам. шумо бинависонед ки ман чӣ корш кунам. ира ёса кияю додар гуфта ки мардум ай мега додар. ман дӯстиш медорӣ? майли майли. دخترکار من هستم شما خیلی احساس سماتی من همشا خیلی این ایداد مامام لکن من دولا باید نمیده گرم شدستم من هم گرم شدستم. من هم گفتم شما را پرسم کن. من هم گفتم شما را پرسم بعد اونم مو پولشی جانستم تونه گستانی بدون تونه که دخترکار سمت خیلی احساس خوبه. مرا تماشا کردی؟ مرا تماشا کردستم میتوپی مرا مدرون تماشا میکنن یا که نه اکا که ندرویم بگوسم. ندرویم خفه میشه؟ اگر که ندرو مده باشم بگسه نفهمیدن. خیلی بهترین مختم بینین که چی نویسنده. ما برای لایک همه زورا میکردم. ایشه بینین چی نویسنده. توبه خدا هدایتتون کنه. از دلم خدا نگهبان تا ویدیوهای آینده.